президенти Реал Мадрид Флорентино Перес ба наздикӣ қайд намуд ки касеро хоҳад ба даста ҷалб кардааст, вале ин ҳақиқат дорад? албатта ки не. Буданд трансферҳое ки Реал орзуяшро мекард, вале амалӣ нашуданд. имрӯз бошад мо ҳамин чизро ҳарф хоҳем зад. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. Тамошои ҳамаи мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TAJFUT. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аз ҳодисоти наздиктарин Лени Йоро шурӯъ мекунем. Футболбози 18 сола хело боз дар радари Реал Мадрид буд, вале ахиран мо ӯро дар Манчестери Юнайтед дидем. Реал аз сарфаи 25 миллион евро худдорӣ намуд ва девҳои сурх бошанд бо пардохти 62 миллион евро трансферро амалӣ карданд. Лени агар ин пешниҳодро қабул намекард, тамоми мавсими оянда дар курсии эҳтиётӣ ҷой мегирифт. ҳамин тариқ Реал Мадрид хариди яке аз ҳимоятгарони ҷавонро аз даст дод, аммо аз даст додани хариди Левандовски барояшон ин қадар роҳат набуд. Бо дидани волои Левандовски дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо соли 2013 Реал талабгораш шуд, чунки шартномаи футболбоз бо Боруссия Дортмунд соли 2014 ба анҷом мерасид. Дар рӯйхати талабгорон Мадрид дар ҷои аввал буд ва онҳо барои шартнома 9 миллион, барои бонусо бошад 10 миллион еврои дига пешниҳод намуда буданд. Шартнома ҳамчунин ӯро водор месохт ки аз иҷрои баъзе аз варзишҳои хатарнок дар оянда Левандовски бояд даст кашад. ҳама чиз ба назар хуб менамуд, вале Левандовски оқибат гузариш ба Баварияро интихоб намуд, чунки мавқеи ҳамешагӣ дар ҳайатро бо будани Роналду ва Бензема касе ваъда додан натавонист. замони дар радари Реал буда ҳоло Левандовски шарафи Барселонаро ҳимоя мекунад. ҳаёт ҳамин аст. дуруст, ин маънои онро дорад ки Реал ин трансферро ба Барселона ҳам бохтааст, вале ин чиз соли 2013 низ такрор шуда буд, вақте Реал Неймар ҷуниорро аз даст дода буд. мадридиҳо ҳамеша Неймарро талабгор буданд ва ӯро ба дастаи ҷавонон низ соли 2016 даъват карда буданд ки Неймар 14 сол дошт. падари Неймар ба ин зид буд ва ӯро ба Бразилия баргардонд то дар дастаи Сантос худро нишон диҳад. соли 2013 дар 21 солагӣ Неймар омодаи сафар ба Аврупо шуда буд ва Реал боз ба суроғаш омад. гуфта мешавад ки Неймар аз ташхиси тиббии Реал низ гузаштааст ва агенташ Захави мехост ӯро дар Реал бубинад, чунки пешниҳоди онҳо аз Барселона беҳтар буд. аммо худи Неймар ахиран Барселонаро интихоб намуд, чун он ҷо баромад карданро мехост. баъди ин ҳодиса Реал Мадрид дигар намехост ситораҳои бразилиро аз даст диҳад ва таваҷҷӯҳ ба амрикои лотинӣ бештар равона шуду. Винисиус, Родриго ва акнун Эндрик бефикре харидорӣ карда шуданд. трансфери дигаре ки Реал Мадрид аз даст додааст, ин Давид Силва мебошад. ҳунари ӯро дар Евро 2008 ва ҷоми ҷаҳони 2010 дида Реал ба футболбози он вақтаи Валенсия таваҷҷӯҳ кард. онҳо кӯшиш карданд ки Силваро соли 2010 ба пойтахт биёранд, вале худи Давид гузариш ба Англия ба дастаи Манчестер Ситиро афзалтар донист. он вақт Сити дастаи он қадар бузург набуд ва омадани Силва ва интихоб накардани Реал Мадрид ҳамаро дар шок монда буд. ба гуфтаи Силва маҳз Сити ба сабки бозии ӯ мутобиқ буд. ба топ бозингари дигар Эрлинг Холанд менигарем. дар вақти дурахшиши Эрлинг дар Боруссия Дортмунд, Барселона, Бавария ва Реал Мадрид талабгорони ҷиддии ӯ шуданд, аммо оқибат ӯро дар Манчестер Сити дидем. барои Реал Мбаппе ҳамеша дар ҷои аввал меистод, аммо вақте соли 2022 омадани Мбаппе ба таъхир афтода буд, Реал ба трансфери Холанд талош мекард, аммо Эрлинг ҷавоби недода ба Манчестер Сити гузаштанро интихоб намуд. оё шумо ин қарори Холандро дуруст мешуморед? магар дар Реал Мадрид бозӣ кардан ӯро бештар машҳури олам намесохт? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд кунед ва наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.